бинандагони шабакаи иҷтимоӣ, мо дар барномаи дирӯзи имрӯз қарор дорем ва суҳбати мо дар ноҳияи Лахш дар утоқи кории раиси ноҳия муҳтарам Холзода Каромиддин Камолиддин қарор дорем ва саволҳои мо муҳтарам раис ҷавоб хоҳанд гуфт. муҳтарам раис, хайру мақдам ба барномаи мо. саломат бошед устод. ба шумо барори кору муваффақиятҳо аз номи бинандагон ва кормандони маркази тадқиқоти журналистии Тоҷикистон хоҳонам. саломат бошед устоди азиз муҳтарам Саид Ҳайдар. аввалан шуморо ба ноҳияи Лахш хайру мақдам мегӯем. хуш омадед. ташаккур. бисёр мо хушҳол шудем аз омадани шумо. муҳтарам раис, саволи аввали мо соли ташкилшавии ноҳия, шумораи аҳолӣ ва ҷамоатҳои деҳот чанд ададро ташкил мекунад? аз ҷумла дар ин ҷамоатҳои деҳот чӣ миқдор деҳаҳо ҳастанд? саломат бошед устоди азиз. ноҳияи Ҷиргатол 10 марти соли 1931 таъсис ёфта. масоҳати умумии ноҳия 458,011 гектару дар бар мегирад. баъдан 16 марти соли 2016 ноҳияи Ҷиргатол ба ноҳияи Лахш номгузорӣ карда шуда. ноҳияи Лахш бо ноҳияҳои Олои Ҷумҳурии Қирғизистон, Морғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои Сангор, Рашт ва Тоҷикобод ҳамсарҳад мебошад. дар ноҳияи Лахш ҳамагӣ 10 ҷамоати деҳот мавҷуд мебошад ки аз ин як ҷамоати шаҳрак ва 9 ҷамоати деҳот фаъолият менамояд ва дар ҳудуди ноҳия дар маҷмӯъ 51 деҳа арзи ҳастӣ дорад дар ҳудуди ҷамоатҳо. муҳтарам раис, мегуфтед ки масоҳати ноҳия чӣ миқдорро мекунад? аз ҷумла байни ин масоҳат чӣ миқдор заминҳои корам мавҷуданд? масоҳати умумии ноҳия дар маҷмӯъ 458,011 гектару дар бар мегирад. дар маҷмӯъ заминҳои дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ заминҳои корами кишоварзӣ зиёда аз 8,000 гектару дар бар мегирад. дар ноҳия шумораи субъектҳои хоҷагидор аз ҷумла хоҷагиҳои деҳқонӣ чӣ миқдорро ташкил мекунад? дар ноҳия дар умум шумораи хоҷагиҳои деҳқонӣ зиёда аз 1800 гектару дар бар мегирад ки ҳама ин теъдоди зиёди ин шумораҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродӣ мебошад. чанд миқдор хоҷагиҳои давлатӣ ё ки ба дигар тариқ гӯем хоҷагиҳои зотпарварию тухмипарварӣ дар ҳудуди ноҳия арзи ҳастӣ доранд? дар ноҳия дар умум як хоҷагӣ дар шабакаҳои тухмипарварӣ ки бо қарори дахлдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис кардааст шомил мебошад. ин ҳам бошад хоҷагии деҳқонии тухмипарварии арзангӣ мебошад ки дар ҳудуди ноҳия фаъолияти хуб дорад. ҳамзамон самти фаъолияташ бо парвариши картошкаи тухмӣ мебошад. таи солҳои охир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус вазорати кишоварзӣ фаъолияташро хело ҳам ҷонӯ кардааст. бахусус хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия дохили ноҳия ва берун аз онро бо тухмии хушсифат таъмин карда истодааст. соли ҷорӣ дар ҳудуди ноҳия дар чанд гектар кишти картошка гузаронда шуд ва оё пурра картошка ҷамъоварӣ карда шуд ва агар ҷамъоварӣ карда шуда ҳосили умумии он чӣ миқдорро ташкил менамояд? саломат бошед. дар соли ҷорӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар майдони 5457 гектар кишти картошка гузаронда шуда буд. то ба имрӯз яъне ба ҳолати 1 ноябри соли ҷорӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия зиёда аз 75,000 тонна картошка истеҳсол карда шудааст ва ҳоло дар умум ҷамъоварии картошка пурра ба анҷом расид. айни ҳол воридшавии маълумотҳо дар маълумотҳои оморӣ аз ҷониби хоҷагиҳои деҳқонӣ идома дорад ва дар охир мо дар ҷанбаси сол бо эҳтимолияти аз ин ҳам зиёдтар маълумот истеҳсоли картошкаро дар назар дорем. дар чанд соли охир маълумотҳо буданд ки дар ноҳия зиёда аз 100,000 тонн картошка истеҳсол мешавад. оё имсол низ умед ҳаст ки ба ин натиҷа ноил гардед? воқеан ҳам солҳои пешин зиёда аз 100,000 тонн истеҳсоли картошка ба қайд гирифта шуда буд ва имсол ҳам мо кишоварзони ноҳия иқдом дорем дар якҷоягӣ бо кишоварзони ноҳия ки дар маҷмӯъ истеҳсоли картошкаро аз 100,000 тонна ҳам зиёдтар ҷамъбаст намоем. рушди саноат ки барномаи умумимиллии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гаштааст ва аллакай 3 соли он сипарӣ гардид,
میگفتید که در این سمت چی کارها به سامان رسانیده شده است و چی مقدار کارخانه‌های صنعتی در ناحیه عرض هستی دارند؟ در ناحیه عین حال 9 کارخانه و کارگاه‌های صنعتی فعالیت دارد که سال تا سال شماره کارخانه هم در ناحیه بوده نظر داشت امکانات و از جانب صاحبکاران این ناحیه زیاد شویش به نظر میرسد. در نتیجه تأسیس دادن کارگاه و کارخانه‌های صنعتی شماره جایهای کاری زیاد گردیده شده است و در برای سطح نیکو احوالی مردم مساعدت نموده شده است. محترم رئیس، چند سال پیشتر یک لایحه بود در ناحیه لخش اویدی بازاری نزدی سرحدی بنیاد نمودن در منطقه لخش بالا، یعنی در منطقه‌ای که با سرحدی دولتی قرقیزستان نزدیک بود و در یک وقتی گذشته ترم این بازار در یک موضع فعال هم بود. آیا چنین کار هست و آیا به نقشه گرفته شده است در آینده اوید این بازار بین سرحدی چی گفته میتوانید؟ عین حال خود در جماعت دیهاتی لخش در دهه 400 بازاری که فعالیت می نمود به واسطه در توازن اتفاق تاج مطلوبات منصوب می باشد. در هر هفته روزهای یکشنبه فعالیت می نماید. عین حال من همه نمودی محصولات های خواجگی خلق در آنجا به فروش برآورده می شود و ساکنان ناحیه از آن بهره‌ور می گردند. من از خیلی که معلوم است ناحیه یکی از ناحیه‌ای که از جهت زمین مخصوصا زمین‌های چراگاه بس و بوی است. در این مقدار دیگان پرابلم نیست. در سمت رشد چاره‌داری در ناحیه چی کارها به شما رسانده شده است؟ طبق معلومات اموری به حالت 1 نوامبر سال جاری در همه شکل خواجگی داری زیاد از 32000 سر چاروای کلان شاخدار و زیاد از 149000 سر گوسفند و بز پرورش می‌یابد. به واسطه که شرایط اقلیمی منطقه برای پرورش چاروا بسیار موافق است، سال از سال سرشمار چاروا تعدادی زیاد شویش به نظر می‌رسد. اساسی فعالیت مردم، اساسی فعالیت ساکنان ناحیه را کدام شغل‌ها در بر می‌گیرد؟ استاد بسیار سوال به مورد در حقیقت ناحیه لخش ناحیه اگراری میباشد. اساساً مردم به پرورش و کشت و پرورش کارتوشکا مشغول میباشد. در برابر کشت و پرورش زراعت‌های کشاورزی بخصوص کارتوشکا نیز به پرورش چاروا نیز مشغولیتی اساسی دارند. استاد گرامی بودجه اساسی محک اساسی دولتداری و پیشرفت جامعه میباشد. نقشه‌های اجرای بودجه دولتی در ناحیه چخیل به راه مانده شده است و ناحیه به ما معلوم است که ناحیه دتاتسیونی میباشد. کارها در سمت بنیاد و چیزام خیلی خوب به راه مانده شده است. میگفتید که اجرایش نقشه‌های بودجتی تا کدام درجه رسانیده شده است؟ رفتی نقشه اجرای بودجه به خصوص نقشه اجرای اندازها هر منتظم موردی نظارت و تحت نظارت به واسه خود رو برای مقامات قرار دارد. هم نقشه‌ای که پیش بینی شده است هر ماه سری وقت با نشاندادهای خوب جنبست می‌گردد. ناحیه اساساً ناحیه سوبسیونی میباشد که تعداد شماره قدر سوبسیون 78 حضور در بر میگیرد. تا امروز پورا پرداخت مزد مهنت و همش 100% اجرا گردیده شده است. یگان قراردادی به نظر نمیرسد از یگان نمود پرداخت مزد مهنت و دیگر کمودی عموما در این سمت جایی ندارد. یک برنامه است، یک برنامه از طرف حکومت کشور برای تمام حدودهای مملکت برنامه‌ریزی کرده میشود. اویدی اولا 30 سالگی بود و بعدا 35 سالگی استقلالیت دولتی. میگفتید که این برنامه در 30 سالگی برای ناحیه چی مقدار کارگاه و کارخانه‌های نو که تشکیل کرده شد و این روند در 35 سالگی چی مقدار را تشکیل می‌نماید؟ در اساسی قرار حکومت جمهوری تاجیکستان بخشیده به سزاوار جشن گرفتن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان قرار داخلداری رئیس ناحیه و نقشه‌چوربینی‌های ناحیوی تأسیس داده شده، تهیه و تصدیق گردیده شده. مورد عمل قرار دارد. در دایره این نقشه‌چوربینی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه بنیاد و تجدید و تعمیر 124 انشاءات به نقشه گرفته شده بود. عین حال از این تعداد
47 иншоот пур аз сохта мавриди истифода қарор дода шуд ва дар боқимонда иншоотҳо корҳои лоҳиякашӣ ва сохтмонӣ бо маром идома дорад. яке аз самтҳои фаъолияти бисёр пурсамари ҳукумати кишвар ин бунёду роҳҳо мебошад. яъне баромадан аз бунбасти коммуникатсионию нақлиётӣ мебошад. мегуфтед дар ноҳия чанд муассисаи роҳсозӣ ё ки роҳнигоҳдорӣ вуҷуд дорад ва умуман роҳҳо чӣ миқдорро аз ҷумла роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта чӣ қадар масофаро ташкил менамояд. дар ноҳия ду муассисаи давлатӣ нигоҳдории роҳҳои автомобилгар арзи ҳастӣ дорад ки ин ҳам бошад дар ҳудуди ноҳия фаъолияти бисёрам хуб дорад барои омодагӣ ба давраи тираму зимистон аллакай корҳои омодагишон бисёрам дар сатҳи зарурӣ баромода шудааст. асосан бисёр таваҷҷӯҳи зарурӣ зоҳир карда мешавад нисбати роҳҳои байналмилалӣ ки аз дохили ноҳия мегузарад ҳама вақт зери назорати муассисаҳои дахлдор қарор дорад. бахусус ҳама вақт мо бевосита таҳти назорат қарор додем роҳҳои маҳаллӣ аҳамияти маҳаллӣ доштаро ки дар пеш фасли зимистон истодааст тахту ҳамвор карда ҳама вақт таҳти назорати доимӣ қарор дорад. як барнома аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми мамлакат аст, барномаи рушд. дар ин бора барномаи инвеститсионӣ мебошад. мегуфтед ки дар кадом соҳаҳои маблағи умумии инвеститсия ба ноҳия чӣ миқдор аст ва ба кадом соҳаҳо зиёдтар ин маблағҳо равона карда шудааст. барномаи рушди иҷтимоии иқтисодии ноҳияи лағш барои солҳои 2021-2025 мавриди амал қарор дорад. дар доираи ин барнома 114 лоиҳаҳои сармоягузорӣ таҳия ва тасдиқ карда шудааст ки аз ин 114 лоиҳа то имрӯз 48 лоиҳа пурра мавриди амал қарор дорад. бахусус дар самти соҳаи кишоварзӣ, соҳаи тандурустӣ бисёр ҳам саҳми назаррас доранд. маориф бале ҳамзамон маориф фаъолият намуда истодаанд ки натиҷаҳои хеле ҳам хуб ба даст овардаанд. устоди иззатманд, яке аз самтҳои бисёр самараноки шумо дар обёрӣ ва ирригатсияи замин мебошад ва ҳамагон мо дар нишасти хабарии тобистонларо дидем ки бисёр фаъолияти хуби босамари шумо дар ин самт равона карда шудааст. мегуфтед ки давоми 5 соли охир чӣ миқдор заминҳои нав ба ҳолати кишоварзӣ ворид карда шуданд? саломат бошед устод. дар ҳақиқат заминҳои таъиноти кишоварзӣ бахусус ба хоҷагии деҳқонӣ ва ҷамъовӣ тааллуқ дошта зиёда аз 6000 гектарро дар бар мегирад ки аз ин 4000 гектара заминҳои корами обӣ мебошад. ҳамасола тибқи дастурҳои супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон миқдори муайяни заминҳо ба гардиши кишоварзӣ ворид карда мешавад. аз таҳлилҳо бармеояд, мо таҳлилам карда баромадем. ҳамасола ин нишондодҳои хубам ҳаст. бахусус дар соли 2024 бо дастгирии шарикони рушд мо зиёда аз 10 гектар заминҳое ки то имрӯза дар гардиши кишоварзӣ умуман набуданд ва ин миқдор заминҳоро 10 гектар зиёда аз 10 гектарро мо ба гардиши кишоварзӣ ворид намудем ва дар ин миқдор заминҳоро обёрӣ намуда боғ бунёд намудем ки нашунамои боғам бисёрам дар ҳолати хуб қарор дошт. онҳо дар дасти мардум бале бахусус ба хоҷагии деҳқонӣ тааллуқ доранд. дар истифодаи хоҷагии деҳқонӣ қарор доранд ин миқдор заминҳое ки аз худ кардем. устоди иззатманд, як саволи анъанавии мо аст. истиқлолият балахши бостонӣ, балахше ки ду мардум ҳамчун дӯсту бародару хешу табору ақрабо як умрҳо буд 100 солаҳо 1000 солаҳо боз ҳамҷо зиндагӣ мекунанд, ба ноҳияи лахш чӣ дод? дастоварди истиқлолият дар тӯли 33 сол бисёр ҳам дастовардҳои хуби назаррас ба ноҳияи лахш ворид намуд, яъне ки ба назар мерасад асосан дар бахши бунёди иншоотҳо, бунёди корхонаҳо, бунёди роҳҳо, пулҳо, барқароркунии пойгоҳи обкашӣ ки бевосита бо дастгирии пешвои муъаззами миллат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин корҳо амалӣ гардид дар маҳал. ноҳияи лахш диёри мардуми меҳмоннавоз ва маъвои дӯстию бародарӣ буда дар он ду миллат бо ҳам дӯсту бародар тоҷику қирғиз чандин қарнҳо боз ҳаёт ба сар мебаранд. дӯстии онҳо ба мурури замон мустаҳкаму пойдор гардида намунаи ибрати аҳли умум гардидааст. дар умум теъдоди аҳолӣ дар ноҳияи лахш 57 000 нафарро дар бар мегирад. бисёр ҳам ин ду табор тоҷику қирғиз бисёр ҳам дар як сатҳи хуб умр ба сар мебаранд, бисёр ҳам муносибатҳои хуб ҳам доранд. пешвои муъаззами миллат доҳаи тоҷикони ҷаҳон муҳтарам меъмори раҳмон ба
ноҳияи Лахш ташриф меоранд. ин ҷумла имсол нест, ташриф оварда буданд. мегуфтед ки ҳамаи мардум худаш, мана мо ҳозир дар даромадгоҳам бо мардум вохӯрдем, кулли мардум хоҳони дидору хушнудӣ аз ҳар як ташрифи пешвои муаззами миллат мекунанд. оиди ин сафарҳо чӣ гуфта метавонед? ҳар як сафари кории пешвои муаззами миллат ба шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ, бахусус ба ноҳияи Лахш, дар пешрафти самту соҳаҳои мухталифи ноҳия таъсири мондагор мегузорад. аз ҷумла бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат, ифтитоҳи иншоотҳои таъиноти мухталиф, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ, густариш ёфтани равандҳои корҳои ободонию созандагӣ, инчунин бунёди иншоотҳои нав дар мисоли иншоотҳои соҳаҳои маорифу тандурустӣ, иҷтимоию фарҳангӣ, маишию хизматрасонӣ, бунёди боғҳои нав ва ғайра аз падидаҳои некест ки мо дар ҳар як сафари кории пешвои муаззами миллат онро мушоҳида менамоем. ҳар як ташрифу мулоқотҳои асосгузори соли ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолон ва сокинони ноҳияи Лахш дастуру ҳидоятҳояшон бобати рушд додани соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангии ноҳия амалӣ гардида истодааст. дар ин давра даҳо кӯпруку пойгоҳҳои обкашӣ барқарор гардида, мактабу синфхонаҳои иловагӣ, бондгоҳҳои тиббӣ ва марказҳои саломатӣ, хатҳои оби нӯшокӣ дар деҳаҳо таъмиру тармим гардида, нуқтаҳои хизматрасонии савдо сохтаю ба истифода дода шуда, шароити некуаҳолии сокинони ноҳия ба маротиб беҳтару хубтар гардида истодааст. ҳамзамон мо сокинони ватандӯсти ноҳияи Лахш иқдоми созанда ва талошҳои шабонарӯзии пайгиронаи пешвои муаззами миллатро якдилона ҷоридорӣ намуда, бо меҳнати софдилона сами босазои хишро дар пешрафти ватани маҳбубамон мегузорем ва дар баробари ҳифзи суботи мардуми кишвар барои бо дастовардҳои назаррас пешвоз гирифтани ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон ҷидду ҷаҳд менамоем. бо боварӣ метавон гуфт ки имрӯз кулли сокинони ноҳияи Лахш бо шукргузорӣ аз фазои тинҷу ором, субот ва ваҳдати комили миллӣ ва супосгузорӣ аз хизматҳои шабонарӯзии пешвои бунёдкори миллат тамоми нерӯ ва таҷрибаҳои дониши худро барои расидан ба ҳадафҳои волои рушд боз ҳам равона месозанд. устоди гиромӣ, дар саволи охири мо оиди камбудиё аст. дар ҳамин радиф мо шумо якче ёдовар шавем ки дар гузаштаи на чандон дур мардум ноҳия яке аз ноҳияи дуртарини шарқии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ноҳия як омӯзишгоҳи касбӣ техникӣ, як литсеи касбӣ тиббӣ вуҷуд дошт. ба фикрам ҳамин мардумам дар тобистонам мо дидем, дар чанд соле ки ба Лахши Бостонӣ сафар мекунем, мардум ҳамин маҳкам гардидани ҳамин муассиса он қадар хуш надоранд. оиди ҳамин камбудӣ чӣ гуфта метавон? воқеан ҳам дуруст гуфтин. дар асл ҳамин коллеҷи тиббӣ то соли 2018 фаъолият дошт. дар ҳақиқатан кадрҳои хубам тарбия карда ки имрӯз дар фаъолияти дар соҳаи тандурустии ноҳия бахусус дар ноҳияи Тоҷикобуд низ фаъолият доранд. мо иқдом гирифтем, таи 2 рӯз пештар ҳамин масъаларо бозбинӣ кардем ва иқдом гирифтем ба ҷониби дахило ба дастгоҳи иҷроии президент аллакай як мактуб омода кардем ки барои фаъолияти минбаъдаи ҳамин коллеҷ ба мо дастур диҳанд, агар дар доираи имкониятҳо дар доираи қонун амалкунандаи соҳа ноҳияи мо ҳамчун ноҳияи дурдаст ба инобат гирифта хоҳиш намудем. умедворем ки дастгирӣ меёбад ва оянда мо инро дар ноҳия боз ҳам эҳё мекунем ва кӯшиш мекунем ки ҷавонон бахусус духтарони деҳотро ба ин таҳсили барои омӯзиши касби тиббӣ фаро гирем, ба мардум оянда хизмат кунанд. ташаккури бисёр устоди гиромӣ.